Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. шунавандаҳои арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Чунон ки шунавандаҳои арҷманд огоҳанд, Хусрав бо сипоҳаш тарки Эрон карду рӯй сӯи Рум овард. Бо басо хориву зориҳо ба шаҳри Вареғ расид ва дар роҳ дайреро диду овози роҳиберо шунид. Гуфтанд, ки роҳиб гардиши ситораҳо медонад ва ҳар қисматеро пешгӯӣ карда метавонад. Роҳиб гуфт, ки Қайсар хуш мепазирад Хусравро ва ба ӯ медиҳад духтару сипоҳ. Пас аз 12 моҳ Хусрав боз бар сар мениҳад шоҳи кулоҳ ва ҷуз тағояш Бастом, яъне Густаҳм, нест ӯро бадхоҳ. Ин ҳангом фиристодаи Қайсар расид ва овард навид, ки ёр аст ӯро Қайсари Рум ва диҳадаш ҳар чӣ бихоҳад дар ин марзу бум. Хусрав номае навишт ва бо 4 диловар фиристод назди Қайсар. Дар номаи ҷавобӣ низ Қайсари Рум ӯро бовар бахшид, ки аз Рум ёрӣ хоҳад дид. Вале ин ҳангом мӯбадаш гуфт ба Қайсар, ки баъд аз сари Сикандар аз дасти эрониён рӯз надоранд ва аз ин ғам беморанд. Ва акнун ки сари сосониён гашта хам, чаро бояд хӯрд ғам? Агар Хусрав биёрад тоҷи хусравонӣ ба даст, боз меояд румиёнро шикаст. Қайсари Рум аз ин суханон дар андеша афтод ва назди Хусрав кас фиристод. Хусрав гуфт, ки агар ин ҷо наёбад ёрон, рӯ меорад ба Хоқон ва бо ёрии Чин мераҳад аз ин хории дерин. Баъд аз он чӣ шуд, имрӯз хоҳед шунуд. Гӯяндаҳо Сабоҳати Қосим, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Абдурашид Хуҷамқулов, Назри Яздонӣ ва банда. Номаи дигар аз Қайсар ба Хусрав дар бораи ёрӣ кардан бо ӯ. Чу Қайсар нигаҳ карду нома бихонд, зи ҳар гуна андеша дар дил биронд. Вазон пас ба дастури пурмоя гуфт, ки ин розҳо боз ҷӯй аз нуҳуфт. Радонро ву кундоваронро бихон, зи кори гузашта фаровон бирон. Нигаҳ кун, ки Хусрав бадин корзор шавад шод, агар печад аз рӯзгор. Гаредун ки гӯед пирӯз нест, Аз он пас варо низ Наврӯз нест, бимонем то сӯи Хоқон шавад. Чу бемор шуд сӯи дармон шавад. Варедун ки пирӯзгар бошадуй, ба шоҳӣ басони падар бошадуй. Ҳамон беҳ казедар шавад бо сипоҳ, магар кина дар дил надорад нигоҳ. Чу бишнид дастури доно сухан, бифармуд то зичҳои кӯҳан. Бибурданд мардони ахтаршинос, сухан ронд бо номдорон сепос. Саранҷом марди ситорашумар ба Қайсар чунин гуфт: кей тоҷвар, нигаҳ кардам ин зичҳои кӯҳун, каз ахтар фалотун фигандаст бун. На бас дер шоҳӣ ба Хусрав расад, зи шоҳаншаҳӣ гардиши нав расад. Бар ин гуна бар солҳо 38, бар ӯ гарди тира наёрад гузашт. Чу бишнид Қайсар ба дастур гуфт, ки берун шуд ин рози ӯ аз нуҳуфт. Чӣ гӯему инро чӣ посух диҳем, яке то бар ин реш марҳам ниҳем. Чу Хусрав сӯи марзи Хоқон шавад, варо ёр хоҳад таносон шавад. Чу лашкар ба ҷои дигар созадуй, зи кини ту ҳаргиз напардозадуй. Нигаҳ кун ки акнун ту донотарӣ, бадин орзу бар тавонотарӣ. Чунин гуфт Қайсар ки акнун сипоҳ фиристем ночор наздики шоҳ. Сухан чанд санҷӣ ҳамон беҳ ки ганҷ, кунам хор то дур монам зи ранҷ. Нома навиштани Қайсар ба Хусрави Парвиз дигар бор. Ҳамон гаҳ яке нома бинвишт зуд, бар он офарин офарин барфузуд, ки бо мӯбади якдилу покрой задем аз баду нек мо пок рой. Зи ҳар гунаи достонҳо задем, бадон ройи пешина боз омадем. Кунун рою гуфторҳо шуд ба бун, кушодам дари ганҷҳои кӯҳун. Ба Қустантания фузун зин сипоҳ, надорам ки доранд кишвар нигоҳ. Суханҳо зи ҳар гуна оростем, зи ҳар кишваре лашкаре хостем. Якояк чу оянд ҳам дар замон, фиристем назди шумо бегумон. Ҳама мулишу рой чандин задан, бадин нештар коми шеъро задан. Аз он буд ки кирдорҳои кӯҳан ҳаме ёд кард он ки донад сухан, ки ҳангоми Шопур шоҳ Ардашер дили марди барно шуд аз ранҷ пир. Зи пас ғорату куштану тохтан, ба бедод бар кинаҳо сохтан. Чу зӯ бугзарӣ Ҳурмузу Кайқубод, ки аз дод ҳаргиз накарданд ёд. Аз ин марзи мо 39 шорсон, аз эрониён шуд ҳама хорсон. Зи хуни сарон дашт гашт обгир, зану кӯдаконшон бибурданд асир. Агар марди румӣ ба дил кин гирифт, набояд ки ояд туро зон шигифт. Худозурданӣ нест дар дини мо, мабодо бадӣ кардан оини мо. ندیدیم چیز به از راستی، همان دوری از کژی و کاستی. ستم دیدگان را همه خواندیم، و از این در فراوان سخن راندیم. به افسون دل مردمان پاک شد، هم از زهر گیرنده تریاک شد. بدان برنهادم که از این در سخن، نگوید کس از روزگاری کهن. به چیزی که گویی تو فرمان کنند، روانها به پیمان گروگان کنند. شما را زبان داد باید همان، که بر ما نباشد کسی بدگمان. بگویی که تا من بوم شهریار، نگیرم چنین رنجها سست و خوار. نخواهم من از رومیان باج نیز، نبفروشم این رنجها را به چیز. بدین آرزو نیز بیشی کنید، بسازید با ما و خویشی کنید. شما را هر آنگه که کار بود، وگر ناسزا کارزار بود. همه دوستدار و برادر شویم، بود نیز گه گه که کهتر شویم. چو گردید از این شهر ما بینیاز، بدیلتان همان کینه آید فراز. زی تور و زی سلم اندر آید سخن، و از آن بیهوده روزگاری کهن. یکی عهد خواهم کنون استوار، سزاوار مهر برو یادگار. که ما زین پس از کین ایرج سخن، نرانیم و زان جنگ های کهن. از آن پس یکی باشد ایران و روم، جدایی نجوییم از این مرز و بوم. پس پرده ما یکی دختر است، که از مهتران در خرد مهتر است. بخواهید بر پاکی دین ما، چنان چون بود راه و آیین ما. بدان تا چو فرزند قیصر نژاد، بود کین ایرج نیارد بیاد. از آشوب و از جنگ روی زمین، بیاساید و راه جوید بدین. کنون گر به چشم خرد بنگری، مرین را جز از راستی نشمری. بماند ز پیوند پیمان ما، ز یزدان چنین است فرمان ما. ز هنگام پیروز تا خوشنواز، همانا که بگذشت روزی دراز. که سرها بدادند هر دو بباد، جهاندار پیمان شکن کس مباد. مسیح پیامبر چنین کرد یاد، که پیچد خرد چون بپیچی زی داد. بسی چاره کرد اندر این خوشنواز، که پیروز را سر نآید به کاز. چو پیروز با او درشتی نمود، ندید اندر آن جنگ جز تیره دود. شد آن لشکر و تخت شاهی بباد، چو پیچیده شد شاه را سر زی داد. تو بر نایب و نوز نادیده کار، چو خواهی که یابی بر از روزگار. مکن یاری مرد پیمان شکن، که پیمان شکن کس نیرزد کفن. بر آن شاه نفرین کند تاج و گاه، که پیمان شکن باشد و کینه خواه. کنون نامه من سراسر بخوان، گر انگشتها چرب داری بخوان. سخنها نگه دار و پاسخ نویس، همه خوبی اندیش و فرخ نویس. نخواهم که این راز داند دبیر، تو باشی نویسنده و تیزویر. چو برخوانم این پاسخ نامه را، ببینم دل مرد خودکامه را. همانگه سلیح و سپاه و درم، فرستیم تا دل نداری بغم. هر آن کس که بر تو گرامی تر است، وگر نزد تو نیز نامی تر است. ابا آن که زو کینه داری بدیل، به مردی ز دل کینه ها برگسیل. گناهش به یزدان دارنده بخش، مگر روز بر دشمن و دوست رخش. Чу хоҳӣ ки дорад пирӯзбахт, ҷаҳондор бо лашкару тоҷу тахт, зи чизи касон даст кӯтоҳ кун, равон ро сӯи ростӣ роҳ кун. Навозандаи мардуми хеш бош, нигаҳбони кӯшанда дарвеш бош. Чу бахшанда бошиву фарёдрас, наёзад ба тоҷу ба тахти ту кас. Зи шоҳон ҳар он кас ки бедор буд, ҷаҳонро зи душман нигаҳдор буд. Зи душман надиданд ҳаргиз бадӣ, биафзудшон фарраи эзадӣ. Бузургон хоҳанд пайванд ро, тани хеш ҳам пок фарзанд ро. Кунун мо якояк туро хостем, равон ро ба бандат биёростем. Чу унвони он нома баргашт хушк, бар ӯ барниҳоданд муҳри зи мушк. Бар он муҳр бинҳод Қайсар нигин, фиристодаро доду кард офарин. Аҳднома навиштани Хусрави Парвиз ва фиристодан назди Қайсар. Чу он нома наздики Хусрав расид, зи пайвастан огаҳии нав расид. Ба эрониён гуфт кимрӯз меҳр дигаргуна гардад ҳаме бар сипеҳр. Зи Қайсар яке нома омад баланд, сухан гуфтанаш сар ба сар судманд. Ҳаме роҳ ҷӯяд ки дерина кин бибуррад зи Руму зи Эрон замин. Чунин ёфт посух аз эрониён, ки ҳар гаҳ ки бархост кин аз миён, наҷӯяд кас аз меҳтарон тоҷи шоҳ, намонад тиҳидаст чандин сипоҳ. Гар ин рост гардад ба ҳангоми ту, нависанд бар тоҷҳо номи ту. Чу эшон бадин гуна диданд рой, бипардахт Хусрав зи бегона ҷой. Давоту қалам хост чини ҳарир, бифармуд то пеши ӯ шуд дабир. Яке нома бинвишт бар паҳлавӣ, бар оини шоҳон хати хусравӣ, ки пазруфт Хусрав зи яздони пок, зи гарданда хуршеду арманда хок, ки то ман шавам шоҳ дар пешгоҳ, маро бошад эрону ганҷу сипоҳ. Нахоҳам зи дорандагон божи Рум, на лашкар фиристам бадон марзу бум. Ҳар он шорсоне каз он марз буд, агар чанд бекору беарз буд, ба Қайсар супорам ҳама як ба як, аз ин пас навишта фиристему чак. Ҳамон низ духтар каз он модар аст, ки пок асту пайвастаи Қайсар аст. Ба ҳамдостони падар хостем, бадин хостан дил биёростем. Ҳар он кас ки бар боргоҳи туанд, зи эрону андар паноҳи туанд, чу Густаҳму Шопуру чун Андиён, чу Харроди барзин зи тухми каён, чу лашкар фиристӣ бадешон супор, хирад ёфта духтари номдор. Ба хешӣ чунонам кунун бо ту ман, чу аз пеш буд он бузург анҷуман. Нахустин Каюмарсу пас Ҷамшед, казу буд гетӣ ба биму умед. Дигар он ки ҳастанд фаррух нажод, ки аз Отибин у Фаридун бизод. Аз он тоҷвар меҳтарони куҳан, ба Ковус у Кайхусрав ояд сухан. Бадин ҳам нишон то Қубоди бузург, ки аз доди ӯ хеш шуд мешу гург. Раворав чунин то ба Луҳросп шоҳ, зи Луҳросп омад ба Гуштосп шоҳ. Сари саркашон Фаррух Исфандиёр, каз ӯ тоза шуд Баҳмани номдор. Бадин гуна то Бобакон Ардашер, каз ӯ шуд ҷавон ахтари гашта пир. Чу Хусрав ки дорад зи Ҳурмуз нажод, або Қайсар ӯ як дилу як ниҳод. Куҷо салм будаш ниёи куҳан, нагӯям дурӯғу наҷӯям сухан. Ҳама кина бардоштем аз миён, яке гашт румиву эрониён. Зи Қайсар пазируфтам ин духтараш, ки аз духтарон ӯ буди афсараш. Зи айбу ҳунар ҳар чӣ дорад равост, бар ин нома бар пок Яздон гувост. Навишта саросар ба хатти ман аст, ки хатти ман андар ҷаҳон равшан аст. Ниҳодам бар ин нома бар муҳри хиш, чунон чун бувад расму оину киш. Пас аз ту ҳар он кас ки қайсар шаванд, ҷаҳонгиру бо тахту афсар шаванд. Навишта бар ин бар гувои ман аст, равону хирад ошнои ман аст. Аз ин бар нагардам ки гуфтам яке, зи кирдор бисёр ё андаке. Кунун ҳар чизин бо ту гуфтам равост, дилу ахтару пок Яздон гувост. Ту чизе ки гуфтӣ дирангӣ масоз, ки будан бадин шорсон шуд дароз. Чу кард ин суханҳо бар ин гуна ёд, навишта ба Хуршиди Харрод дод. Сипаҳбад чу бод андар омад зи ҷой, ба аспи саманд андар овард пой. Ҳамӣ тохт то пеши Қайсар чу бод, суханҳои Хусрав бар ӯ кард ёд. Чу Қайсар аз он нома буксист банд, бидид он суханҳои шоҳи баланд. Бифармуд то ҳар ки доно буданд, ба гуфторҳо бар тавоно буданд. Ба наздики Қайсар шуданд анҷуман, бипурсид аз эшон ҳама тан ба тан, ки акнун мар инро чӣ дармон кунем, або шоҳи Эрон чӣ паймон кунем. Бадин нома мо бебаҳона шудем, ҳама Руму Эрон ягона шудем. Бузургони фарзона бархостанд, забон посухашро биёростанд, ки мо кеҳтаронему Қайсар туӣ, ҷаҳондори бо тахту афсар туӣ. Нигаҳ кун кунун рою фармон турост, зи мо гар бихоҳӣ тану ҷон турост. Чу бишнид Қайсар гирифт офарин, бар он номдорони бо рою дин. Ҳамӣ буд то шамъи гардон сипеҳр, дигаргунатар шуд ба оину чеҳр. Тилисм сохтани румиён ва озмоиш кардан эронёнро. Чу хуршеди гарданда беранг шуд, ситора ба бурҷи шабоҳанг шуд, бифармуд Қайсар ба найрангсоз, ки пеш орад андешаҳои дароз. Бисозе ҷои шигифте тилисм, ки кас боз нашносад он рози ҷисм. Нишаста зани хуб бар тахти ноз, пур аз шарм бо ҷомаҳои дароз. Аз ин сӯ ваз он сӯ парастандагон, пасу пушту пеш андарун бандагон. Нишаста бар ин тахт бегуфтугӯй, ба гирён зане монад он моҳрӯй. Замон то замон даст бифрохтӣ, сиришке зи мижгон биандохтӣ. Ҳар он кас ки дидӣ мар ӯ ро зи дур, зане ёфтӣ бо рухи пур зи нур. Ки бигристӣ бар масеҳо базор, ду рух сурху мижгон чу абри баҳор. Тилисми бузург он чу омад ба ҷой, бари Қайсар омад яке раҳнамой. Зи доно чу бишнид Қайсар бирафт, ба пеши тилисм омад он гоҳ тафт. Аз он ҷодуӣ дар шигифтӣ бимонд, фиристоду Густаҳмро пеш хонд. Мар он ҷодувонро бубахшид чиз, басе бодирам ҳадияҳо дод низ. Ба Густаҳм гуфт: эй гави номдор, яке духтаре доштам чун баҳор. Биболиду омадш ҳангоми шӯй, яке хеш буд мар маро номҷӯй. Ба роҳи масеҳо бадӯ додамаш, зи бедонишӣ рӯй букшодамаш. Фиристодам ӯро ба кохи ҷавон, сӯи осмон шуд ҷавонро равон. Кунун ӯ нишастааст бо сӯгу дард, шуда рӯзи равшан бадӯ ложвард. На пандам пазирад, на гӯяд сухан, ҷаҳони нав аз ранҷи ӯ шуд куҳан. Яке ранҷ бардору ӯро бубин, суханҳои донандагон баргузин. Ҷавониву аз гавҳари паҳлавон, магар бо ту ӯ баркушояд забон. Бадӯ гуфт Густаҳм: кедун кунам, магар каз дилаш меҳр берун кунам. Ба назди тилисм омад он номдор, кушода дилу бар сухан комгор. Чу омад ба наздики тахташ фароз, тилисм аз бари тахт бурдаш намоз. Гаронмоя Густаҳм биншаст хор, сухан гуфт бо он зани сӯгвор. Диловар нахуст андар омад ба панд, суханҳо ҳаме ронди судманд. Бадӯ гуфт: ки духти Қайсарнажод, хирадманд нахрӯшад аз кори дод. Раҳо нест аз марг паррон уқоб, чӣ дар беша шеру чӣ моҳӣ дар об. Ҳама бод буд гуфтани паҳлавон, ки тан беравон буду сар безабон. Ба ангушти худ ҳар замоне сиришк, биандохтӣ пеш гӯё пизишк. Чу Густаҳм аз ӯ дар шигифтӣ бимонд, фиристод Қайсар кас ӯро бихонд. Чӣ дидӣ? Бадӯ гуфт: аз он духтарам. ки аз дарду сӯгаш баранҷандарам. Бадӯ гуфт бисёр додамш панд, набуд панди ман назди ӯ судманд. Дигар рӯз Қайсар ба Болӯй гуфт, ки имрӯз бо Андиён бош ҷуфт. Ҳамон низ Шопури меҳтарнажод кунад ҷони моро бадин духт шод. Шави назди он кӯдаки сӯгвор, сухан гӯйӣ аз номвар шаҳриёр. Магар посухе ёбӣ аз духтарам, казу оташ ояд ҳаме бар сарам. Сазадгар бадин ранҷ бошед ёр, бипурсед аз ин духтари номдор. Магар бишнавад панду андарзатон, бидонад сари мояву арзатон. Баронам ки имрӯз посух диҳад, чу посух ба овози фаррух диҳад, шавам раста аз ранҷи ин сӯгвор, ки хуноб резад ҳаме бар канор. Бирафт он гиромӣ се озодмард, сухан гуфт ҳар як зи нангу набард. Аз эшон касе рӯи посух надид, зани безабон хомӯшӣ баргузид. Аз он хона наздики Қайсар шуданд, ба бечорагӣ пеши довар шуданд, ки ҳарчанд гуфтему додем панд, нашуд сӯи панд он дили мустаманд. Чунин гуфт Қайсар ки бад рӯзгор, ки мо сӯгворем аз ин сӯгвор. Аз ин номдорон чу чора наёфт, сӯи род харроди барзин шитофт. Бадӯ гуфт ки номдори далер, гузини сари тухмаи Ардашер. Яке сӯи он духтар андар шавӣ, магар як раҳ овози ӯ бишнавӣ. Фиристод бо ӯ яке устувор, аз айвон ба наздики он сӯгвор. Чу харроди барзин баромад бараш, нигаҳ кард рӯю сару афсараш. Ҳаме буд пешаш замоне дароз, тилисми фиребанда бурдаш намоз. Саропои он зан басе бингарид, парастандагонро бари ӯ бидид. Басе гуфту зан ҳеҷ посух надод, пурандеша шуд марди меҳтарнажод. Ҳаме гуфт гар зан зи ғам беҳуш аст, парастанда бо вай чаро хомӯш аст? Агар худ сиришк аст бар чашми ӯй, сазидӣ агар кам шудӣ хашми ӯй. Ба пеши бараш барчаконад ҳаме, чапу рост ҷунбиш надонад ҳаме. Сиришкаш ки андохт як ҷой рафт, ҳаме даст бар ронш як пой рафт. Гаре чандарин колбад ҷон будӣ, ҷуз аз дасту по танш ҷунбон будӣ. Сиришке сӯи дигар андохтӣ, дигар даст ҷои дигар ёхтӣ. Набинам ҳаме ҷунбиши ҷон ба ҷисм, набошад магар файласуфи тилисм. Бари Қайсар омад бихандиду гуфт, ки он моҳрухро хирад нест ҷуфт. Тилисм аст кон румиён сохтанд, ки болӯю густаҳм нашнохтанд. Бар эрониён бар бихандӣ ҳаме, вагар чашми моро бубандӣ ҳаме. Чу ин бишнавад шоҳ хандон шавад, кушода лабу сим дандон шавад. Гузориш кардани Харрод бар дини ҳиндувон. Бадӯ гуфт Қайсар ки ҷовид зӣ, ки дастурии Хусравон ро сазӣ. Яке хона дорам ба айвон шигифт, казон бартар андоза натвон гирифт. Чу бинӣ надонӣ ки он банд чист, тилисм аст ё кардаи эзадист. Чу Харроди Барзин шунид ин сухан, биомад бадон ҷойгоҳи куҳан. Бидид истода муаллақ савор, биомад бари Қайсари номдор. Чунин гуфт: аз оҳан аст ин савор, ҳамон гунбад аз гавҳари номдор. Ки доно варо миғниётис хонд, ки румиш бар аспи оҳан нишонд. Ҳар он кас ки аз дафтари ҳиндувон бихонад, шавад шоду равшанравон. Бипурсид Қайсар ки ҳинду зи роҳ ҳаме то куҷо баркашад пойгоҳ? Зи дину парастидан андар чиянд? Ҳаме бутпарастанд агар худ киянд? Чунин гуфт Харроди Барзин ки роҳ ба ҳинд андарун роҳи гов асту моҳ. Ба Яздон нагарванду гардон сипеҳр, надорад касе бар тани хеш меҳр. Зи хуршеди гарданда бар бугзаранд, чу моро зи донандагон нашмаранд. Ҳар он кас ки оташ ҳаме барфурӯхт, шуд андар миён хештанро бисӯхт. Яке оташе донад андар ҳаво, ба фармони Яздони фармонраво. Ки донои ҳиндуш хонад асир, суханҳои чарб ораду дилпазир. Бигӯяд ки оташ ба оташ расид, гуноҳаш зи кирдор шуд нопадид. Аз он ногузир оташ афрӯхтан, ҳаме ростӣ донад аз сӯхтан. Бадӯ гуфт Қайсар ки ин нест рост, бар ин бар равони Масеҳо гувост. Набинӣ ки Исии Марьям чӣ гуфт, бадон гаҳ ки букшод роз аз нуҳуфт. Ки пироҳанат гар ситонад касе, маёвез бо ӯ ба тундӣ басе. Вагар барзанад каф ба рухсори ту, шавад тира зон захм дидори ту. Маёвар ту хашму макун рӯй зард, бихобон ту чашму магӯ эҷ сард. Ба андак хӯриш бас кун аз хӯрданӣ, маҷӯяр набошад густурданӣ. Бадин сар бадиро ба бад машмаред, беозор аз ин тирагӣ бугзаред. Шуморо ҳаво бар хирад шоҳ гашт, дил аз доду озарм бероҳ гашт. Ки айвонҳотон ба кайвон расид, шутур мекашад ганҷатонро калид. Або ганҷатон низ чанде сипоҳ, зиреҳҳои румиву оддӣ кулоҳ. Ба ҳар ҷой бедод лашкар кашед, аз осудагӣ теғҳо баркашед. Ҳама чашма гардад биёбон зи хун, Масеҳо набуданд дар ин раҳнамун. Яке бенаво марди дарвеш буд, ки нонаш зи ранҷи тани хеш буд. Ҷуз аз турбу шираш набуди хӯриш, фузуниш равған буди парвариш. Чу овард марди ҷуҳудаш ба мушт, чу беёру бечора дидаш бикушт. Ҳамон куштаро низ бардор кард, бар он дор бар дини ӯ хор кард. Чу бишнид Харроди Барзин сухун, нигар то ба посух чӣ афканд бун. Чунин гуфт кӯ рози мардум сиришт, нигаҳбону ҷӯяндаи хубу зишт. Чу равшанравон гашту донишпазир, сухангӯву донандаву ёдгир, ба пайғамбарӣ низ ҳангом ёфт, ба барноӣ аз зиракӣ ном ёфт. Ту гӯйӣ ки фарзанди Яздон будуй, бар он дор бар кушта хандон будуй. Бихандад бар ин бар хирадманд мард, ту гар боҳушӣ гирди Яздон бигард. Ки ҳасту зи фарзанду зан бениёз, ба наздики ӯ ошкор аст роз. Чӣ печи зи дини каюмаррасӣ, ҳамон роҳу оини таҳмурасӣ, ки гӯянд дорои кайҳон якест, ҷуз аз бандагӣ карданаш рой нест. Ҷаҳондида деҳқони яздонпараст, чу бар бож барсам бигирад ба даст, нашояд чашиданш як қатра об, гар аз ташнагӣ об бинад ба хоб. Ба яздон паноҳад ба рӯзи набард, нахоҳад ба ҷанг андарун оби сард. Ҳамон қиблааш бартарин гавҳар аст, ки аз обу хоку ҳаво бартар аст. Набошанд шоҳони мо динфурӯш, ба фармони доранда доранд гӯш. Ба динору гавҳар набошанд шод, наҷӯянд ному нишон ҷуз ба бод. Ба бахшидани кохҳои баланд, дигар шод кардан дили мустаманд. Се дигар касе ку ба рӯзи набард, бипӯшад рухи шеди гардон ба гард, бару бум дорад зи душман нигоҳ, ҷуз инро нахонад хирадманд шоҳ. Ҷуз аз ростӣ ҳар ки ҷӯяд зи дин, барӯ бод нафрини беофарин. Чу бишнид Қайсар писанд омадаш, суханҳои ӯ судманд омадаш. Бадӯ гуфт он ку ҷаҳон офарид, туро номдори меҳон офарид. Суханҳои пок аз ту бояд шунид, ту дорӣ дари розҳоро калид. Касеро каз ин гуна кеҳтар бувад, сараш з афсари мо бартар бувад. Дирам хост аз ганҷу динор хост, яке афсаре номбардор хост. Бадӯ доду бисёр кард офарин, ки обод бод аз ту Эронзамин. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифат Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.